Салому алейкум, дӯстон. Якамон боша, ай магазини мо сета телефон харидорӣ кардагиян ва мепурсем, ки кадом ша заказ карда. Яка, кадом ша заказ кардем, гуфтен? Ай город Чехов заказ кардаган, через Почта Россия доставка мекунем ва ҳоз мебинем, ки ай подаркои якамон чӣ мебирояд. Пеш ай подаркҳо рак шудан, ҳози мебинем, ки якамон чӣ телефон заказ кардагия аввал. Ҳози угадать кардам пеш ай ҳама. Короче, телефони Infinix Note 40 Pro заказ кардагиам, оперативкаи 12 8 ба 256 тага, 70 ватта быстрая зарядка доради, 5000 мАч батарейка, аввалной экранш гаштагия. Дута заказ кардагиам ай Note 40 Pro, ята ята заказ кардагиам. Фронтальный камераш бошад 32 мегапиксела, ай боло ва ай поён колонка дорад, дута симкарта мебарад, ҷои заряднак Type-C ва заряднаки бошад дар муддати 40 минут ай 0 то 100 пур мекунад. Ва дар рӯш стекло, дар дри коробкаш дар рӯш стекло, чехоли хиша ва чехоли худаш, метавонем беспроводной заряд монем. 108 мегапиксел основной камераша ва якта дига гуфтум, 70 ватта быстрая зарядка дорад, 120 гигагерц экранаш кор мекунад. Ва барои заказ кардан телефонҳо бошад, шумо метавонед дар номерои рӯи экрандаги алоқа бироеду соҳиби телефони арзон ва якта дига соҳиби подаркаи зард шавед. Ва якамон плюси Note 40 Pro дута дига Redmi Note 13 заказ кардагиян, дута, як яъни дута заказ кардагиян, памяти 8 ба 156. Ва характеристикаи телефон дар видеои гузашта мо шумо да гуфтагем, обзор кардагем ва короткий бошад, бо дига мегзарам. Камераш 108 мегапиксела, дисплеяш 120 герц кор мекунад, дар болои экран палец кор мекунад ва телефон боша 5000 мАч батарейка дар ин комплектатсияш тамоми чиз дорад, просто мегирӣ, истифода мекунӣ. Видеоро тамошо кунем, мебинем, ки подаркҳои якамон чӣ мебирояд. Беғарз ай телефонҳо дар магазини мо дига моделҳо ҳаста, просто Samsung ози хадавош дагия ҳама витрина ҳеч намон. Пеш ай видео тамошо кунед, я акамон сета телефони 55 оперативка 12 ба 156 тага харид. Масалан, ози Samsung хадавош дагия, ин сабаб неста. Ва иҷа бошад телефонҳои Redmi, Realme, Tecno, Itel, иҷа Tecno Camon C, Tecno Spark 20 Pro, 20 Pro Plus ҳастак ва Infinix-ҳо, хали моделҳо ҳамаш ҳастак, метавонед заказ кунем ва подаркашо ози мебинем. Так, якум подаркаи кадом акара бигирем? Ай Redmi сиёша. Так, якташа мекушоем. А подаркаи Redmi сиёҳ чӣ мебирем? Подаркаи Redmi сиёҳ биромад якта повербанки 20 000 мача. Воу, 20 000 вообще безаряд намемонад якамон. Ан дуюмша чӣ? Дуюмша кадом Redmi ай? Redmi кабуд. Redmi кабуд, Redmi 13 кабуд. Сабз гуфтагия. Там сабз. Агар шуморо якта телефон рангами якҳо харидорӣ кунед, якта дигам хали шарик аста, просто подарка мешавад. Ва гуфта намонад, рӯзои ҷумъа стекло, чехол дар магазини мо подарка дода мешавад. Ина ака, тамошо дорӣ, димгиша ман мегирам. Ай связь чё-то сидратеса, ответ нест. Ва димгиш бошад якта Realme Note 50 подарка баромад. Брат, гап надорам. Ака, нига, сета телефон харидорӣ кардӣ, дуюм подарка подарка Realme Note 50 баромад, ака. Ина Realme Note 50 чё-то дасти ма хеле. Короче, телефоне ки Redmi 13 кабутай сабзам хеле гирифт, соҳиби подаркаш телефон баромад бо Realme Note 50. Соҳиби як телефони дигаш ди, брат, о шава, рӯзои назар истифода кунӣ. Иним хеле телефонҳои Realme Note 50, ки нархаш 7,5 ҳазор, 5000 мАч батарейка. Хай, телефонҳо барои WhatsApp, Telegram, YouTube истифода бурда мешавад. Диден шумо, ҳамаш 100%. Бо ака палчатш кина, ҳатман шумо дар якта дига видео мекунад, дар YouTube мефирем, шумо метавонед дига видеомонро тамошо кунед. Аяхи одамон ба ҳамина дина парел бирам, бири дина бири тамом шуда буд, бо пурш кардем, пурш кардадем, низ шид як рӯз. Короче, заказ кунед, ҳама телефонҳои мо ба боваринок доставка карда метавонем. Ва сеюм телефон ай Note 40 Pro, бо Note 40 Pro ҳам харидорӣ кардагиян ва мебинем, ки подаркаи Note 40 Pro чӣ мебирояд. Так, гаташа мебинем. Подаркаи Note 40 Pro, так, якта мошинкаи универсальный. Ина, брат, ина Note 40 Pro соҳиби мошинка шид, мошинкаи универсальный. Дута Redmi Note 13 гирифта буданд, сиёҳш бошад. Powerbank 20000 мача димгиш бошад. Телефони Тек Realme Note 50 бридан 64 гигабайт память дорад ва иш бошад машинкаи универсалӣ. Ака, телефони Realme Note 50 муборак шавад, ака, якта телефони буҷетни нав нишон додам, якта дига подарка биромад. Чота ака хирсан нест, эмоция надорад. Телефони Realme Note 50 ра бирда, эмоция надорад. А бача просто телефони 7500 барид, аға. Ака, саломат бошед, дар рӯзҳои наз истифода баред телефонора. Доставкаи мо любой шаҳри Россия ҳастай, доставка даруни Москва любой метро ҳастай. Агар Тоҷикистон бигем, то ҳамун вокзали ноҳиятона ҳам мерасонем. Доставка, конечно, пляне. Рақамро дар болои экран, магазини Реалфон, боқӣ сарбаланду хунобод бошед.